фарзанд дар дасти хидр ҷон метаво азоби ӯро мебинӣ и дарда худованд ҳеҷ кас набинад. ман ҳар азобе дидам ай наздикому ай дӯстом дидам. вақте ки ӯро ай даст додам хиёл кардам як қанатам шикаст. ассалом. тамошобини мо аллакай ҳайрон шуда буданд кист ин бону ҳамроҳӣ шинохта аст ба ҳам сароянда бубинед Сабрина бону. ай падару модарам гирехта хонаи аму мерафтам пиёз пӯскада реза мекардам 30 сомон медодам. напурса ки баъди ҳамин филм мумкин қариб дараҳо мара мезадан акарустан. чӣ хел хоҳари ту агар хуб мебуд чавҳарашро хона пеш намекард. як рӯз модарам фаҳмид ки ҳамин кора мекунам чӯном задакам ки дигар ҳамун сини хонаи ҳамсоя нарафтам. мақсад буданд дӯстое ки дар пастиҳо дар барам буданд не ки во ҷош омад ҳамво пешпом доданд. ҳамёзи гап гапи сум будай. ҳамин сум медоштай на хишругит ба кор меомадаю на басаводӣ. ҳама рола сум бозӣ мекардай. ай ҳисоби сумдорӣ шай мегум чум. тамошобинони азизи канали Меҳроб Про, сарпарасти барномаи мо ширкати Баха шахсоне ки граница гузаштан мехоҳад марҳамат ба ширкати Якаи Баха сафар кунед. беҳтарин ширкатаи мошинои замонавиай хичам бачаи беҳтаринай ҳатман пушаймон намешин. рақамош ҳамиҷадай айноми Меҳроб Про гап занед бо ҳатман скидка дора. баъд як чи дигара гуфтанем барои одамое ки дар тиҷорат завқ доранд. Акай Фирдавсмон обтоби обув савдо мекунад. фарқ надорад обуви зимистона тобистона тирамония ҳама фасла ҳастай. а обувҳо боша ай гудак сар карда то синсоли калонсол ҳастай. фарқ надорад мард ё зан. неки фақат ҳам як чи одрас кунам ки оптон яъне ки дона не оптон ай дона 4-5 баробар нархш арзонтарай. баъд борои якамон качесмина яъне сифатош хубай бародару пушаймон намешен. ин ҳамиҷа чанди расмошон меброя занг бизанед қатшон муомила кунед ба тамоми шаҳрҳо дастафка ҳам мекуна. кадоме ки бекораи бизнес шудан мехоҳад марҳамат ин айнами яка бигирен обув тиҷорати обув зада бигзарен. иншоалло боварӣ дорам ки пули хуб ба даст меорем. ҳазор раҳмат. дӯстони азиз, шояд шумо ҳайрон шудед ки мо айни ҳол дар куҷо қарор дорем ва пушти дари кадом чеҳраи ҳунар. ҳайрон шудед. имрӯз мо гарчанд исми зебои ин хонумро ба шумо намегӯем. вақте ворид шудем худ пай мебаред ки ӯ кист. дар воқеъ имрӯз мехоҳем ки меҳмони хонадони ин бону гардем ва тамоми сиру асрор паҳлӯҳои зиндагии паси пардагиашро ба шумо тамошобинони азиз як қисса намояд. биёед якҷоя меравем меҳмони хонадони боnuи ҳунар. ва ногуфта намонад ки ин бонуе ки айни ҳол дар борааш ҳарф задем ровии шинохта аст. бар замми ин нав дар ҷодаи санъат қадамҳои устувори худро дар сарояндагӣ гузошта истодааст. меравем. ассалому алайкум. тамошобини мо аллакай ҳайрон шуда буданд кист ин бону ҳамроҳӣ шинохта аст ба ҳам сароянда бубинед Сабрина бону. оне ки ҳамагӣ дар интернет ҳамарӯза мебинед наворҳояшро сурухҳояшро ва имрӯз мо хостем ки бо дархости эшон меҳмони хонадонашон шавем. хушомадед мо ба ҷои шумо мегӯем хушомадед. чӣ хел шумо? раҳмат шумо хубед? ташвиш надодем? не ба азур чува меҳмонатои худои биёед. саломат бошед. хушомадед. биёед. оҳо ин тарси писарат аст. бале якум бор мебинам охи биё. аз салчаи тағон натарс. мо хонаи шумо барнома кунем. ассалом. чӣ ном дорад ин? ин бачак Абубакр ном дорад. Абубакр. гиря накун, натарс. якум бор мебинам охи ба ҳамин хотир. беҳтарин. чӣ хел сабр нахон? раҳмат шумо хубед? коротон хубай? ба куҷо равона нестед охи? саросема ҳам нестед? меҳмон доштам ки сел кардам. амбора ташаккур. тамошобинони азиз, ҳайрон шуда будед кист Сабринаи Шариф дар воқеъ ровии шинохта аст ва ҳамарӯза дар тӯи маҳфилҳо мебинед ва бар замми ин сарояндагиро шурӯъ кардааст ва биёед паҳлӯҳои дигари зиндагиашро дар сари дастархони ӯ аз худаш бишунавем. ташаккур миннатдор. марҳамат. тамошобинони азиз, пеш аз оне ки вориди хонаи Сабрина шудем мо аввалан ба шумо салом додем ва имрӯз меҳмони хонадони Сабрина бону гаштем ва бо нӯшу неъматҳо моро пешвоз гирифтанд ва хӯроки гарм айни ҳол дар дег ҷӯшида истодааст ва ин далолат аз он медиҳад ки Сабрина бону духтари пурҳунар ҳастанд ва панҷаашон низ ҳунар аст. шумо дар асл дар зиндагӣ дар воқеъ корҳои занона ба вақт меёфтед? албатта, чаро не. ҳар зан бояд барои худ касб ва ҳунар дошта бошад.
бо оне ки мо санъаткор ҳастему ҳамарӯза дар эҷоди санъат ҳастем ӯ барои хонаву барои фарзанд барои зиндагирам вақт дорем чизора бояд дошта бошем. бисёри мардҳо даъво мекунанд ки занам пурҳунар набуд, занам беҳунар буд, ноӯҳдабаро буд, аз ҳамин хотир ҷудо шуде мегӯянд. шумо наметарсед ки рӯзе ба хона дер меояд, хӯрок тайёр нест, дар дег хӯрок нест ва шавҳаратон боиси қаҳр карда рафтанашон мешавад ё ин ки ҷудо шавӣ? Аз ин наметарсед? рости аи чизу қа наметарсем, барое ки мо бисёри вақт дар хона хӯрок намехӯрем, дар тарабхонаву дар иҷоҳо ки мехӯрем кам хона дар мақсад мехӯрем ин чизораву. барои чӣ дар хона намехӯред? вақт нестай. шавҳарам ки худаш соҳибкора, ман ки худам мақсад кор мекунам, аи сабаб мо уқа вақте надорем ки ҳеҷ зора тайёр кунем. бисёри вақт тайёрахӯр шудаем, дар тарабхонаҳо мехӯрем. ин бо хоҳиши худи шавҳаратон сурат мегирад ё ки шумо маҷбур мекунед ки ба тарабхона? не ба хоҳиши ҳардумон. чаро механдед? шояд шумо маҷбур мекунед ки биё ба хай мумкин инак намешавад бихаи. шумо шавҳаратонро дӯст медоред? бале, ҳама зан шавҳарша дӯст медорад. гарчанде ки агар ғаму азобам бута ба хотири фарзандат дӯстш медорӣ, ба хотири фарзандат ҳурматш мекунӣ, чунки ӯ падари фарзандотай. дар пешравии кори шумо монеагӣ намекунад? ба санъату саҳнаи шумо кордор намешавад? тарки саҳна кун гуфта хеле суханҳо нест? ҳаста як ҳама ҷудаи чизо ҳастаю, хай мефаҳмонамаш, бо яхе вақт мефаҳма, яхе вақт намефаҳма. мумкин мо айрӯи корҳо ҳар рӯз ҷангҳо бишем, шабо бишем. чӣ шуморо ором мекунад? баъзе вақт сурудо маро ором мекунад. мондаи ями ваёмешам сурудое ки худам мехонаму замзама мекунам, ҳамво бо худма ором мекунам. вақте зан дар хона нест, шумо ба тӯи маъракаҳо меред ба ҳайси ровӣ ё ин ки ба ҳайси сароянда меравед, хавотир намешавад ки фарзандатон дар хона? не, ростӣ мара дилам пура ки фарзанди ман ҷош эминай, чунки дар назди модармай медонам ки модарам чӣ хеле мара нигоҳубин карда, фарзанди мара мумкин аймада хушрӯ нигоҳубин кунад. ростӣ баъзе вақт фарзандам аймада бисёр қатъию воай, ба пешаш мерам мегӯм очат ку, очаи худма нишон медиҳам, мегам модари ман яй механдам, мегӯм ира ман таваллуд кардам шуморо, оча мега, оча мега ки гап дар таваллуди дар ӯ нест, гап дар ӯе ки бисёртар меҳрубониву меҳра дар кӣ мебинад. ай сабабе ки ман кором бисёртарай, фарзанди ман бисёри вақт дар хонаи модармай, аймада ба фикрам меҳри бисёртар ба модарам дорад. мегузарем ба ҳаёти кӯдакии худи Сабрина. шуморо кӣ калон кард ва шумо дар муҳити чӣ мегӯянд дар оғӯши гарми падару модар ба вой расидед? бале, албатта. ва имрӯз падару модар хурсанданд ки шуморо доранд? албатта, чаро не. хабар мегиред? албатта, чаро не. дар як рӯз мумкин 3 борам бирам ҳамин раҳ дар ҳафтаву омадана бисёр мерам. ҳама фарзанд дар хонаи падару модараш зеб дорад. падару модар низ зид нестанд ки фарзандашон имрӯз санъаткор шуд? аввалда зид буданд. мақсад хай гуфтанд ай мо ҳеҷ кас санъаткор нестай, санъата пеш нагирифтай, чӣ ба ту ин раҳа интихоб кардӣ? гуфтам ин интихоби ман ин раҳа интихоб кардам. як ростӣ дар вайм набуд ки мақсад ман санъаткор бояд бошам. яки хаям хеши ӯ мегӯянд ку қаламкаш чизе кашида бошад, дар насибу ду чиза мебинӣ. дар насиб мо ки будаи ҳамин чизора дидем. азобҳо буданд дар замони кӯдакӣ? ғам, андӯҳ, ҷудоӣ аз волидайн буд замоне? не, як худо ба шукр ҷудоӣ набуда. ҳеҷ кас беазоб калон намешавад, ҳеҷ кас беранҷу бемашаққат калон намешавад. зиндагӣ пастӣ баландӣ дорад, вале сабр бо беҳтарин чизае. то замоне ки шумо ба санъаткорӣ роҳ ёфтед, ба чӣ корҳо машғул будед? чӣ мефурӯхтед ва аз кадом ҳисоб пул ба даст меовардед? ростӣ ман ҳамин синфи 6 будам ё 7 будам, дар хотир надоштам. дар мактаб сумкаҳои хана мантана мегуфтанд, вақт духтарако мегирифтанд, ҳамун мода шидак буд. баъд рӯзномаҳое ки сурати мултики як винкс мегуфтанд, ҳамво буромадагӣ буданда. баъд амура ман чухе бояд бихарам. мо дар хона 6 фарзандем. ростӣ 3 та бародарам мехонд,
айма калонтар апам мехонда. Баъд рости хай ягон ҷои чизаш нест, шароитам у вақт систар буд. бале ма ҳамин чизора чихе ҳама дора дар мактабу ман надорам гуфта як ҳамсоямон сехи пилмен дошта ай падару модарам гирехта хонаи аму мерафтим пиёз пускада реза мекардим 30 сомон медоданд. У вақт хай 30 сомонам пул буд. Ози мақсад 30 сомон одамода уқа қадр надора. бале Неким дар у вақт и пул қадр дошт. Ма ҳамура ҷамъ карда ба хидма сумка ва чизои мехостагӣ хидма мехаридим. Як рӯз модарам фаҳмид ки ҳамин кора мекунем чӯбном зада кун ки дига ҳамун сини хонаям соя нарафтим, лекин меҳнат карда ҳамун чизои мехостагӣ ма дар байни ҳамсинфон дагонаҳом ҳамун чиза харидим. муҳим ба мақсади худ расидем. Бале, ба меҳнати ҳалоли худам харидим. ва Сабрина дар зиндагӣ аз чӣ дил шикаста мешавед? вақте ҳама шароит ҳаст, сарват доред, боигарӣ доред, хонаву дари замонавӣ доред, фарзанд низ доред, шавҳар доред, боз чӣ чиҳо намерасад дар зиндагиятон? Зиндагӣ бемуҳаббат, дӯстои хиёнаткор ки дар як ҷо нону намакта мехӯранд, бовар карда сири дилта мегӯй, вақти аямво зарба мехӯрӣ, ҳамин чиз мара дилшикаста мекунад. чаро дар ин бора ҳарф мезанед, чашмонатон ҳавзи об мешавад? шояд аз дӯст ё дугонаи худ сахт шикаст хӯрдед ё ки хиёнат дидед? Бисёри бад. яъне Ман ҳар азоб бидидам, ай наздикому ай дӯстом дидам. чӣ кор кардам хостан зиндагиятонро вайрон кунам? ҳамаш. ҳасад мебурдам? бале. дар мо вақти як кас пешравӣ куна ва як кас барои як чиз талош куна, наздико мехоҳанд бишкананаш. бегуна ҳеҷ вақт намедона ки ту як кор кардести ё як пешравӣ кардести ё чизи дигар. ҳамин дӯстоет ки қатъи ҳама вақт дар барта нону намакта мехӯранд, амво пешбод метаҳанд. шумо намешинохтед ки онҳо чӣ гуна хислат доранд? не одам ҳатто мефаҳмӣ ки хела вақт мегзарад. мақсад буданд дӯстое ки дар пастиҳо дар барам буданд, лекин во ҷош омад ҳамво пешбом доданд. яъне дӯст душманш? бале. шумо онҳоро мебахшед? ҳеҷ вақт. чун ман худам духтари хиёнаткор нестам. ҳар гапа мегӯм ҳар чиза дар ҳамин рӯи одам мегӯм. хоҳ ӯ хато боша, хоҳ чизи дига, ман мехоҳам касе боша, ӯ на танҳо дӯстам. ҳамин бегонарам ки боша, агар як чиза пурса, бояд ҳақиқата бигӯм. чун ҳақиқат ҳама вақт талхаю гуфтан дар кор. духтаракои хушрӯ, ман банк омадам. амонат банк барои ойлика снимат кардам. рости гапа гӯям, якум бор аст ки ман ойлик снимат кунем ва омадам. фақат ман через терминал мегирифтам ё хоҳарам мегирифт. накарда қачи паспорт шуд. раҳмат апаҷон. салом бонувони азиз, ман ҳастам Манижа Сатторова. ҳамаи шумо апаҷонон, хоҳарҷонои азизро ба кор даъват мекунам. кор дар компанияи Фаберлик аст. апаву хоҳарони азиз, ман аз шумо пул намегирам, ман ба шумо пул наметиҳам. ман танҳо ба шумо роҳи корро меомӯзонам. компания ҳастёби товароборот ба шумо маош медиҳад. оид ба маълумоти муфассал ба WhatsApp нависед. бисёриҳо аз дӯрии падару модар агар гирья кунанд дар барномаи мо, бисёриҳо аз шикасти бахти худ гирья кунанд. агар шумо имрӯз аз хиёнати дӯст гирья кардед ва шояд ин дар воқеъ зарбаи сахте буд дар ҳаёти шумо ки имрӯз анамо чӣ мегӯянд, гирья гулӯгирятон мекунад. албатта, чунки дӯстои ма ки акаози ма бугум, во хиёл мекунанд ман миннат кардистам, ёчине ки дар асл мара дард мекунад, ки вақти осон нест дар ин замон дар хона як каса ҷо кунӣ ва нон бутӣ ва ӯра нигоҳу бин кунӣ. осон нест. ози дар ҳамин як ҷорам агар иҷора бишинӣ, пули иҷорашам метӣ, пули светша метӣ, хӯрдан тахдир мекунӣ. аммо баръакс дӯстома қатъим ҷо мекунам,
қатим чизи худам да мехарам ӯ да мехарам чизи худам да мекунам ӯ да мекунам вақти ай ҳамино ма зарба мехӯрам барои ине барои меҳнатҳои худам мара алам мекунам. шумо сабр кунед ва худо хоҳад ки ин захмҳо ҳамаш бо мурури вақт тоза мешаванд ва шумо боз ба дунёи нав қадам мегузоред. Ва имрӯз шунидем ки шумо сароянда шудед, бисёр ҳам хурсанд шудем. Сарояндагӣ ба шумо чӣ медиҳад? Машғулият аст ё ин ки мехоҳед ки аз ровигӣ дида зиёдтар ба сарояндагӣ машғул шавед? Ростӣ ака вақте ки якум бор сабти суруд рафтам бисёр азоб кашидам. гуфтам эй гумушкан иқа касби қин будай намекунамаш гуфтам ҳамн ровигим хубай. вале уже дуюму сеюм бор рафтам бо чихе бугум ранге ки як меҳре ки бо зиёдтар мешавад ҳамхалӣ бошӣ. мехай азобам мекашӣ. ягон кор беазоб намешавад. азоб мекашиву баъд соҳиби як чиз мешиву соҳиби чи ҳеҷ кас аз худ сарояндаву аз худ ягон актёру ягон чизи дигар набиромада азоб мекашӣ. мехай дар асл озираш да маъқулаем. ва якбора сароянда шудед. мегӯянд ки бар қасди анамун чанд нафаре ки дар гирду атрофи шумо қарор доранд ҳамин касбро пеша кардед. рост аст? ростам бугумам ми дуруст аст. барои сӯзондани кист? ӯ нафар худаш медонаи барои сӯзондани кист. миёни тамошобинон моро тамошо мекунад? бале якум мумкин тамошобинтон ҳам бошад. яъне шумо барои сӯзондани нафаре имрӯз хостед ки қадам гузоред барои сарояндагӣ? ростӣ ӯ қадар барқасдкория дӯст намедорам. духтари барқасдкор нестаму вале барои кори ҳамун нафар хостам ҳамура ҷазо битаму ба гуфти худам ака ҳамин кора бикунам. аввалин суруде ки шумо рӯи саҳна сароидед кадом суруд буд? аммо суруди Хайриддини Шариф на обромадагӣ буд, ногуфтаҳо буд, сахт маъқулум буд. амуро баъд як бора рафтам вақти вориди ҳамун студия шидам гуфт аз чӣ хондан оғоз мекунӣ? ма гуфтам ай ҳамин суруд. баъд ҳамун нафаре ки суруда запис мекард мара бо як эҳсос нигоҳ кард. гуфтам чӣ ба ира намешава хонда? хале ягон бор хондагӣ? гуфтам не якум бор мехонам. хале шумо як бора ай суруди Хайриддини Шариф сар мекунед? гуфтам бале зуртон мераса. гуфтам хай кӯшиш мекунам ки зурам бираса. ай хотире ки сурудаш маънидор буд дар зиндагӣ мақсад аламоварам буд бигема мешавад. суруд сахт писандам омад. беҳтарин. ва маблағе ки шумо аз ҳисоби санад ба даст меоред ба чӣ сарф мекунед? вақте шавҳари сарватманд дар баратон ҳаст аз пул танқисӣ намекашед? ростӣ ҳамин пул ба дастам меояду намедонамаш куҷо мешавад. ҳамин дар дасти маям як мағоза медорам мебурам баъзе вақт бомерам ай хонаву ай ҷойи кор роҳкирои таксира мегирам метиям. шояд сару либос ба сарф мекунед? шояд ба зебогии худтон дар салонҳо шабу рӯз рафта сарф мекунед? ака ӯ маоше ки мара айҷа метана аю на ба сари либосам мераса на ба кошонаҳои ҳусн чунки маош камтар аст. вале дар чизҳои майдачӯйдаи зиндагӣ хай бирасанд мегӯям мешавад. шавҳартон кӯмак мекунад дар роҳи санад? бале мекунаву ака ман мехоҳам ки ба меҳнати худам бикунам чунки дар оянда намехоҳам таънашнав бошам ки мақсад бигӯям ай ҳисоби ма ба ҳамин рӯзо расид ба ҳамин мартабаҳо расид. мехоҳам худам меҳнат карда ҳамин сурудома ва мақсад чизома худам пеш. сабрина бону як саволро фаромӯш кардам ва бояд инро пештарак медодам. дар саҳифаи инстаграми шахсии шумо бисёр дӯстонатон ба шумо ҳамдардӣ баён мекарданд, сабри ҷамил мехостанд ба наздиконатон, ба пайвандонатон, ба худи шумо киро аз даст дода будед ки ин қадар мардум шуморо ҳамдардӣ баён мекарданд? беҳтарин чиз падар сиҳатанд, модар сиҳатанд, шавҳар дар баратон, фарзандатон дар баратон, боз чӣ намерасед? не як фарзанди дигар доштам. писар буд духтар? бале албатта писар. чӣ сабаб шуд бемор шуд?
не рости нағз буд соз буд як кам тараками ама кӯдак мешава шамол мехӯраву як чиз мешава амура ба беморхонаи қарияи боло бурдем як намуд укол буду дору буд кардан аввалаш ин насиба ин қисматаи ҳар чизе ки аллоҳ дод бо бихоҳа агар мегирам амонатш буд доду гирифт азоби сахт гашт ҳамчун модар вақте шумо фарзанди худро аз даст додед дунё дар назартон чӣ гуна тофт? ҳеҷ вақти бо фарзанд дар дасти худ ҷон метаво азоби ӯро мебинӣ и дарда худованд ҳеҷ кас набинад чун ман 3 моҳи зимистон азоби сахт кашидам дар беморхонаҳо дар ҳамин ҷоҳо вале сад афсӯс ки ҷони ӯро харида натонистам ва шумо дугоҳ писар доштед якеашро аз даст додед? бале чанд сол дошт? амаги 3 моҳ ва аллакай як зарбаи сахти тақдир шуморо дилшикаста гардонд. бале вақти фарзандам дар дастам ҷон дод фикр кардам ки як қоматам шикаст вақти ӯро ба дунё овардам беҳад хурсанд будам гуфтам бета шоҳписар мекунам ё оянда мара дастгирӣ мекунам қанатҳои ман иё мешавад вақте ки ӯро аз даст додам хиёл кардам як қанатам шикаст мо сабр мехоҳем ба шумо дар ин рӯзҳои душвор ва намехостем ки ба захмҳои дили шумо намак бичӯшем. Сабрина бону, ман шуморо ғамзада кардан низ намехостам ва хело ҳам нороҳат шуде. узри зиёд. тақдиру насиб аст ва аз тақдир ҳеҷ кас гурехта наметавонад. ана ош ҳам бахшед. не рости ош камтар дертар мешавад. гуфтам як чой гарм бинӯшем акай Рустам. беҳтарин. Чӣ гуфтем? Сабрина хон, агар ёди тамошобин бошад, дар филми Оҳи дил нақши янгаи гандаро бозида будам ва ин филм нотамом монда буд аз ҷониби мо. хоҳари ту агар хуб мебуд шавҳаро суратхона пеш намекард. бочаи худо чӣ кас тайёр кунӣ? ва худо кунад ки боз ҳамон нафарон ҷамъ шавему ҳамин филмро ба нақша гирем. ва чаро шумо дар ҳамин филм нақши зани гандаро ба ӯҳда гирифтед ва натарсидед ки шуморо бад мебинанд пас аз тамошо карданаш? рости бисёриҳо чӣ гуфта буданд атрофи филм? напурса ки баъди ҳамин филм мумкин қариб дараҳо мара мезаданд. чӣ хел? вақти сценарияро пешниҳод карданд ҳамин хел гуфтанд аввал дарозӣ нашидам. медонистам ки мардум ҳамин хел қабул мекунад. охои ози мардум я чӣ хел бугум ба дараҷаи доно шидиянд ки фреб карда намешавашона. охи вақти ями хай хулоса ба гардан гирифтам. гуфтам майли хай мешава. баъди ҳамин филма ки баъди навор гирифтан филм баромадан дараҳо мегзарам мардум ҳама эй намин ҳамун занаки ганда бечораи дила сир кард дар зимистонаи хонааш. вай духтара мошин зад. бале сабаби ай пушти ани мишид ана ми намичи ана. рости чанқа хиҷолат мекашидам. мефтам чӣ ба ҳамин кора кардам намекардам. баъзе вақт шавҳарам ҷанг мешидам аму дар ӯ мегуфт ки дай аму кинот маълуме ки ҳамтари одам. хештабор чӣ мегуфтанд? як хештабор ака хай модарам гуфт и қароли бад да бозӣ кардиву чӣ ба бакала гирифтӣ бо қушодранги ҳамтари занако. гуфтам хай ака ҳамун момент омадан ҳамтари буд сценария ҳамин буд.
کده میشه اون وقت شما تصور نمیکردید که در راه و گذرگاه شما رو بد میبینن؟ نه روست یک میگفتم میفهمن مردم مرا که مقصد در فیلم دیگر چیز در اصل در زندگی آدم دیگر چیز نه برعکس و ما را خیال کردن هم در زندگی هم خیلیم هم در فیلم هم خیلیم. یک چیز رو به شما گویم بله یک شما رو بد ندیدم حتی منی مسکین رو هم آنچنان بد دیدم آنچنان دشنه ها کردن تا امروز ادامه دارد و میگن که همین نقش آدمی بد به تو نمیزیبد. دا همین نمیشه ما با کجا میرم؟ که با این هم حق ندارم. رفت؟ این ثروتی که من دارم یک عمر برای من بسه. اره خواهری تو اگر خوب نبود چهارش رو خانه پیش نمیده. سه دخترک رو در این زمستون از خانه پیش کردی. هم شما رو در این سمت گناهکار میدونن هم مرا که من از خانه راندم و دختر دیگر رو به خانه وارد کردم. یک روز در امی راهروی مرکز رفته استم یک گروه دخترکا باینیخ جون انا میان امو دختریه که دیل اثر کرده بیو بزنیمش میگه او یک تاش میگه او فیلم بود میگه نه در زندگی هم تری معلومه چی خیلی ندیدی امیره میگه انا میامو گفتم آخر در امی مرکز میزننم که نه هرچی نزدنم خیلی تاکسی آمدم نه او زدنم مقصد نه مقصدی او یکون چیزی قسمی بعدینه این فیلم اگر که روی کار آید و سیناریستون ادامه این رو با نقشه گیرن باز نقش میپوزه؟ نه التماس خواهش میکنم که مرا این نقش بپرورن بگن ینگش بعد یوم جدا شد یکون چیزی بله یکون چیزی نه که انیق این دفعه مرا مردم میزنه یا یک طرف هم میکنه. احسن میگیم با همون اکتریسه و هنرمندانه که در نقش‌های منفی رول می‌بازن و باعث خشم و غضب تماشابینان می‌گردن. آفرین میگیم با محپیکر عزیز، آفرین میگیم با چندین نفرانی که در واقع هنر خود را در نقش منفی نشان میدن. تماشابین عزیز و ما باوری داریم که کمی پس آش پلوی صبرینه خان آماده میشود روی دسترخوان و ما از مزه آن لذت میبریم. تماشابین عزیز این بود برنامه ما در خانه راوی شناخته سرآینده نوآغاز صبرینه شریف بود و اگر شما از صحبت ما و صبرینه حلاوتی جان برداشتید ما نیز خرسندیم. با ما بودن و با برنامه‌های جالب ما زیستن را هیچ گاه فراموش نسازید. با ما بمانید. خیر.